баракатулло бадриддинзода чанд рӯз боз меҳмони душанбе аст. ӯ аз мавзеи сербоди файзобод ба сайру гашти пойтахт омадааст. мегӯяд ба чунин ҳавои гарм одат накардааст ва ҳар замон барои худ мавзеи салқину фавворадор меҷӯяд. аммо фаввораҳо ҳам дар соатҳои гарми рӯз хомӯшанд. мо мехоҳем ки ҳамаи фаввораҳо кор кунанд ё ки ҳамин сояҳо зиёд шаванда дар ҳамин балабо ягон дарё бошад, ягон баҳр, ягон кӯл, ҳар ҷое ки салқин бошад, мақсад ки бо ҳавои тоза бошад. Баъд хеле ҳаво гарм аст. аз чӣ мушкил мекашед? аз танқиси ҳаво бениҳоят гарм аст. барои баҳра бурдан аз обфишонии фаввора бадриддин бояд соати 4 рӯзро интизор шавад. реҷаи кории бархе аз фаввораҳои хиёбони марказии шаҳр дар ин рӯзҳои гарм аз субҳ то соати 12 ва аз соати 4 рӯз то нима шаб аст. имрӯз ки рӯзи гармтарин ба ҳисоб меравад, мо ба назди фаввора омадем. мутаассифона фаввора фаъолият накарда истодааст. хуб мешуд ки дар ҳамин рӯзҳои гармӣ масъулон ба ҳамин кори худшон бисёртар диққат медоданд. бархе аз фаввораҳо ҳам дар шаҳр мисли ин фаввора ки дар боғчаи назди роҳи оҳан ҷойгир аст аслан хомӯш аст ва аз хасу хошоке ки дар дохили ҳавзи он ҷамъ шудааст маълум аст ки чандин рӯз боз кор намекунад ва мардуме ҳам ки дар соатҳои гарми рӯз дар атрофи ин фаввора ҷамъ меоянд наметавонанд аз обфишонии он баҳра бубаранд. мақомот сабаби фаъол набудани ин фаввораро нуқси техникӣ гуфтанд. хушку холӣ будани фаввораҳо дар соатҳои гарми рӯз дар бархе аз маҳаллу ноҳияҳои шаҳр дар ҳолест ки ба гуфтаи масъулин тибқи реҷаи муқарраршуда дар рӯзҳои гарм фаввораҳо бояд бетанаффус кор кунанд. гарм аст, аз сабаби ҳаво гарм будан мардум бисёр дар назди фаввораҳои мо ҷамъ мешавад. аз ҳамин сабаб мо фаввораҳои худро намекушем барое ки барои салқин мекунанд, барои мардум истироҳат кунанд дар назди фаввораҳои мо. аз ҳамин сабаб мо фаввораҳоро намекушем. аз 7 саъат то 10 шаб кор мекунанд. рӯзҳое ки ҳаво салқинтар бошад мо аз соати 7 то 11 рӯз ва аз 11 то 4 фантаи мо дам мегирад бо аз 4 то 11 шаб кор мекунанд. ба ҳисоби миёна пули якмоҳаи барқи як фаввораи ҳаҷмаш начандон бузург ба 5-6 ҳазор сомонӣ мерасад. гармои ҳаво дар Тоҷикистон дар чанд рӯзи ахир аз 38 то ба 40 дараҷа расидааст. чунин вазъ дар тобистон як амри маъмулӣ аст ва бештар ба онҳое ки дар саҳро ё зери офтоби сӯзон кор мекунанд каме мушкил пеш меорад. بی‌حالت میشه بی حرکت میشه با خلاشکوی کارم سالده دور در برام کار کارفتی سینم شکل کیستی. سر از هفتم ماه ایول ҳарорати ҳаво дар Тоҷикистон боло рафта бинобар нишондоди ҳавосанҷон то ба 45 дараҷа гармӣ мерасад. мутахассисон мегӯянд онҳое ки ногузиранд зери офтоби сӯзон кор кунанд бояд хеле эҳтиёт кунанд. зарангези наврӯзшоҳ, шодмони ятим, озодӣ, душанбе.